ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Наворо ма ай шаҳри нав аз Сибир сар кардам, барои ки ду рӯз шид телефони ма сӯхтагӣ буд. ҳангоме ки ма пилимен кардам, видео кардам, вақте ки меандохтам пилименоро дар дурани дегам, ростӣ намедонам чӣ хел телефоном дар дурани овуш ғалтид ва сразу сӯхт бигем, ҷӯш буд. Пилимен ҳамиха як-ду дона дохта будам ки телефон дар дурани оби авқот ғалтид сӯхт, ҳамиха пол мепардохтам. барои ҳамиқа навор набуд. Ман бешмозиқ шудам, медонам шуморам бемазиқ шуден ва бисёритон дар ватсап навистен, дар имо навистен. бахши зиёд ки телефон набуд, ман ягон таша надорам. охироное ки омадан смсо дар ватсап ҷавобшон додам ва боз дар иҷа ҳамон рӯзе ки телефонам сӯхт, ман худам шаҳр омадани будам, барои ки падари ангам бандагӣ кардагӣ буданд до фотиҳахонӣ. ҳамихе туғри гирифт ки бигем ҳамон саҳарш телефон сӯхт. ман хестам омадам, як бора телефони дигам асос карда гирифтам, до фотиҳама хондам. иншолло имрӯз бо бебигаҳ мегардам мерам. иҷа телефонҳоро тамошо кардам ва як хел одамо мепурсанд ки ба чӣ хел телефон шумо навор мекунен. инам хали Galaxy A17 125 мегабайт гигабайт дора ва нархаш 21000 чанкай. ҳар душам телефонома нав гирифтагим, дута яташ запас, яташа ина да устододагим. страховка кардагим, да 5000 страховкаш кардам. муҳлати 20 рӯз да бепул хучонсоз карда мебиёран. як сола страховкаш кардагим. кадом ки телефон мегирен ҳатман страховка кунен, фоидаш беҳад нағзе. тамошобинои ҷо омадам, мегум як патинка бигирам. патинкаҳои пом майда чӣ ҳам помазада ярашдай чулоқ рагаштеста. патинка вибр кардестам. намедонам чӣ хеле бигирам. ягон намуд сабукак мефурам боша. хас тамошо кун, бо телефонам заряд надора. патинка ба ҳафлаи тавақ рехтагӣ 1000 намуд сабукак мехоҳам боша. иҷо омадам тамошобино магазини дурӯжба харид кунӣ ва шумо бисёр савол дар бораи ҳами оши брида мамакадагӣ будам пурсиден. беҳад бисёр буд комментария, аги ҷо хариден, чанд сум хариден. ман ихмаи Тоҷикистон 65 сомонӣ харида овардагим. мефурӯшанд дар Россия 1500 рубл. ман дар инҷа барои шумо навор кардагим, марҳамат тамошо кунед. Оно сколько стоит? 1500. 1500? Два, да, вида? 3 вида получается, да? 2 вида и вот такой. Понятно. А у вас вот эти сколько стоят, которые? Вот сейчас покажу. Вот эти. Самые дешевые 300 рублей сейчас. Большая 500 рублей. Хороший. Коврики, силикон. Хороший. Мне надо. Да? Вот 3 штуки, сестра, найди, пожалуйста. И кофейный есть хороший. Эти по 2500, да? Да, 2500. Я не хочу эти. А вот это который? Это 2500. 2800 продавали, 2500 уже отдам. И вот кофейный есть чаще. Не пьют кофейный, который вот. Где? Чаще вот маленький кофейный. А вот эти? Они почем? Они по 2, 2300, 2500. Я продам, эти уже не будут связываться. Не для питания. Очень красивые. Не для питания. Почему у каждого посуда есть свой покупатель? Это все хочу, там другие люди, чайники и другие вещи поставить, я не хочу связывать. Они дорогие. И вот поднос есть тяжелый, хороший, если надо, там есть по 3500, есть по 4, 3 штуки, 4000. И все. Больше ничего у нас. Все, сестра, больше что это, хочу продавать все. хоҳишмандом марҳамат, ина як мужда зӯҳратонат мекунӣ. хоҳи майда як мгиш мебарӣ, хоҳи среднитар ай димгиш. Аймам хеле просто айма димгиш камтари дига бориктара ай ё калонтара. Лекин ранги ҳами инима ина адресошон
марҳамат. касоне ки дар шаҳри Новосибирск марҳамат биёй харидорӣ кунӣ. ин меҳнатҳои ман ҳамааш баҳри шумо буд ки нишончим дар куҷо мефурӯшам. ман биромадам ай магазини дружба тамошобинон. анаи офтобаке мебинӣ ҳамин набуд наукадян наираҳи трамвай. ҳоз ман айниҷа бояд бигзарам балки соат 10 нашуда ҳама ҷо дар магазино соатҳои 10 ҳуй мекунанд. ин лента 24 соата муҳаммада дафтари хат майда дар пура ромада яке абурай гирам вай кадам фотима да майда чайда гирифтам. майда чайдани курка зимниш гирифта гирдам тирому ан дурақати бурукши аҷа швак пуша курка буруки тирамо ҳаш гирифтам. чора оно дар кор мешава ку бо зимистон тамом шуд. ҳозираш да чи хеле ки намешава у зимнира пушонемаш раҳ гашта наметона. ана иншаллоҳ ҷабор ҳозир медарам аиҷа барои бачама дафтар мегирам. тамом мерам духтарма мегирама мерем электричка такси файрод мекунам қай духтарам мерем ба айрайони уҷа дадаш пешвозмон мегира. электричкарам хай тоғрӣ кардам гуфтам ки муҳаммад ай мактаб бирояву муҳаммада гира ба биёя ҳами халида тоғриш кардам. баъди рӯз пасилка мебиёя ирӯз бояд пасилкаи фаберлик ма рафта гирам. ай қишлоқи хидмон иншаллоҳ. ба тамошобин омаданам хали миксер маъқулай иншаллоҳ мегирам дар оянда. нархаш 4600. айё гирифтагиам айё дорум. нархи ёшам 4600. ина вроди ҷои дафтарошон ки ман дафтар надидестам. дафтари обични хатмайда мода гуфтагия. там стафодаем ё гирифтан дар курай. тамом тамошобинини азиз омадам духтарма гирифтам такси файрод кардам қати духтарма коста мерем раҳи дуру дароз аллакай ҳамаи коро мухтагаридоро мухташтагим хеле яка бигем ки 4 соат 5 соат да назарам ҳеҷ мешинам дааму электричка қати духтарам чақчақ када мерем ака дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. мо роҳи сафар биромадем иншаллоҳ мо ҳам дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем. барои мо сафари бехатар дар иҷамона биромадем ака дар раҳ мерем вокзал. тамошобино хулоса омадам хиёл кардам 11:47 ки 11:24 будай электричка 11:25 мо ай такси фуромадем электричка уже рафт. ана ки следующая электричкаш 1:30 мо то 1:30 ки дар вокзал мешинем ака оз берун биромадагӣ неким дрини вокзал ҷои шишт ҳамаш туғрияй наздики вокзал да аэропорта инҷадам ба дам самолёт гузаштастем. чикор мекунем ака ҳар 2 соат пас электричка хайда тақдир насиб набудай. намедонам сарам чи хали шудае ки дига ҳама ча фаромӯш кадестай. ҳозир иншаллоҳ ҷабора ки 2 соати ровна ҳозир мо мешинем дар ами вокзал. баъд чӣ мекунем билета харидагиам ба мерем электричка мебиёя 1:31 ҳозир соат 11:30. я сумка дорум 2 сеткаи дига ҳамаша чиз харидагиам. я сумка кати омадам 2 сумка бор харидам аймиҷа майда чайда фотимая куркачаша кати шапкаш бурукш ҳамаша ҳозир харидам. магазини дружба рафтагӣ будам ҳамунҷа харидамаш тирамуҳа ӯ харидагим зимнияй пушондамаш бечора гудак ҷон бида наметона ба ҳам рӯшани бадай светли бадай дай хали погода намешава я бғалта
همه جاش придоғош мемона. Ура дар он барфҳои 1 метра мепӯшониша. Анаи удобни. Тирамоҳа ғавсаки хушрӯ 1000 гирифтим қатим рӯкаш. Шапкаш шарф дорад, қати шарфаш 500 рубл. Шапка я тарос вигирифтаги муша беҳад калон. Насиб боша соли дига ака ура мепӯшонамаш. Фатима, пока бугу ака. Фатима ҷон, бера шамолаки хунук вокзал даромадем. Дар инҷа бишинем. Вокзал гармаки хушрӯ, уютни тоза, озода, ҳама ҷош ҷои зарядмонак дорад. Телефонта метавонӣ дар заряд мавонӣ. Фатима биё духтарам, биё, бидав. Биё. Хулоса тамошобинони азиз, дар видеое ки охирон ман мондагӣ будам, бисёр насиҳатҳои модарҷонора хондам, бисёр суханҳои зебо, беҳтарин ва ҳақ наистагиян. ҳазор раҳмати калон модарҷонони азиз. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. иншоаллоҳ ки худман эҳтиёт мекунам, лекин ҳамин кор да ман омӯхта шудагим чен қувватам мекунам, ай қувватам зиёд намекунам. баъд шавҳарам ваъда додагиян ки исол ака мефурӯшанд гӯспандора, ҳамаша ба фикрам ака хака гапрам куфр нағалта, аввалаш худованд худаш розӣ боша, лекин гуфтанд ки мефурӯшем. худои намака худованд розӣ шаванд, имсол фурӯшанд гӯспандоя. мора бигиранд қадишон шаҳр баранд. мо ҳам мехоҳем ки ҳар рӯз мақсад падари фарзандон биёя пеши фарзандош, барое ки ҳар як ҳамин занҳо рӯи хотири ҳамин фарзандо ҳама мушкилиҳои зиндагиро паси сар мекунанд. ба ҳамин қашам ҳазорон бор, миллионҳо бор шукрона мекунем. ҳазорон бор шукр. то чанде ки шукр кардам, дар ҳамин зиндагӣ шукрона кардам. худованд ҳам қабул зиёд дод, ма кам надод, зиёд дод, ма файзу баракат дар хонам зиёд шид, дар хидмам зиёд шид. бигем барои ҳамиқа ҳеҷ маҳал ношукрӣ кардан дар кор нест. ҳама шукронаи худованд розӣ боша. беҳтарин рӯзҳо дар пеш, розӣ ки набоша, ай дунёи гузаранда мақсад ҳеҷчи боқӣ намемона. ҳамаш худованд у дунём обод боша. худованд бигем азоби талхии ҷонканиро осонум бигардона, дар даруни қалбам пурнуру пуршам бигардона, у дунёма обод бигардона, ҷаннатулфирдавсро насибам бигардона. гуфта ҳамин рӯзҳоро умед карда одам ҳама зиндагида тоқат мекуна. агар не кияй наметавона, ҳамаи кораи дасти одам мебиёне ки ислом, имон ҳамин қай меқапа ки мо сабр мекунем дар ҳама шароити зиндагонӣ. бо чӣ гуфтаниям, бисёр саволотон бениҳоят бисёрай дар ин 2 рӯзе ки бе телефон будам. рости гап намедонам дигар дар ҳаққи кадом савол ҷавоб диям. мо аз шаҳри Новосибирске мепурсанд, ай кадом шаҳрен. баъд хостаҳотона омада хеле ки диден навор кардам, лапшарез кара барои оши бридай, оши тупабрак охирон дидиём да буд. бисёр пурсидан, савол кардан занҳо. ҳатто то адресоша нишон додагим, скриншот кунен одамое ки дар ҳамин шаҳри Новосибирскай омада харидорӣ кунен. 1500 рубл меистад, оқа қимат нестад. ва хоҳиш мекунам ки то видеоро то охира тамошо кунен. саволҳои шумо дар бисёр ҷавоб додагим, бо то охира ба фикрам тамошо намекунанд, бо ҳамон саволҳо павтор намешавад. дар ҳамин ҷа мегӯм ҳозир видеои имрӯзаро ба анҷом расонам. барое ки 2 соат ҳозир мо бояд дар ҷа бишинем. барои шумо хавотир нашидан ҳозир ин видеоро монтаж мекунам, дар ҳамин муҳлати 2 соат мепартом дар каналом. баъдан бо давомша навор карда иншоаллоҳ иҷабор барои пагаҳра мепартом, то на ки мақсад мо чӣ хел рафтем, чӣ кор кардем ва ма чӣ харидорӣ кардам, ҳамаша барои шумо навор мекунам. барои чеснока шинондан, вақти чеснокаи тамошобино кардани савол кардаги буд, ҳозир ҳамин вақт чай метавонен шинонен, ҳоли ман нашинондам, иншоаллоҳ ҳайҷабра мешинонам. ва дар охир гуфтагим ки худованд ҳар як зани мусалмона имонша мустаҳкам бигардона, меҳру муҳаббати зиндагиро дар дилаш зиёд бигардона ва сабри ҷамил пеш аз ҳама дар дили ҳар як бандаи мусалмон, хоҳ зан хоҳ мард, ҷойгир бигардона ва ҳар як зани шавҳара якдигарфаҳму меҳру муҳаббата дар байнашон бирезона.
ва зиндагии солим барои шумо таманно дорам. Шахсоне ки бефарзанданд, худованд илоҳӣ нам серфарзандтон бигардона. Худованд илоҳӣ нам шуморам ай ин хушбахтӣ айни меваи ширини зиндагӣ бархурдор бигардона, ки шуморам фарзанддор шавед, зиндагитонам хеле пуршаҳду шакар шавад, мустаҳкам шава, бо фарзандакҳои тани сиҳат, умри дароз, бо чор шукли дуруст худованд насибтон бигардона. Ва он касоне ки сафар доред, худованд сафаротонро бехатар бигардона. шахсоне ки бемор ҳастед, худованд шифои комилашро ато бигардонад. бисёр наистагиан дар ҳаққи мо дуо кунед. мо ҳамеша дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем ва шумо низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. хайр тамошобинони азиз, то наворҳои оянда, то пагоҳ, худованд нигаҳбонатон.